Ҳадисе вуҷуд дорад, ки баъзе аз олимон онро ҳамчун ҳадиси қабл аз барзах гуфта тафсир кардаанд ва ин ҳадис дар Саҳеҳи Бухорӣ зикр шудааст. Рӯҳҳо лашкарҳои гирдомадае аст. فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. رواه البخاري. پس آنانی که با همدیگر موافق بودند، آنانی که با همدیگر موافق بودند الفت گرفتند. وما تناكر من، рӯҳҳое ки миёнашон танакаро вуҷуд дорад, ба ҳам канор намеоянд, яъне дӯст намешаванд. Чизе ба монанди ихтилоф аст, онҳо ихтилоф доранд. Ин аз ҷумлаи ҳадисҳое аст, ки бояд кӯшиш намоем то ба ҳадди имкон беҳтар даркаш бикунем, фаҳмем, ба хотири оне ки ин ҳадис бисёр маънои амиқ ва чуқур дорад. Олимон ба ҳар хел маъно инро тафсир кардаанд. Биёед ин ҳадисро назар ба шароити ин дунё мавриди баррасӣ қарор бидиҳем. Баъзе аз рӯҳҳо бо рӯҳҳои дигар канор меоянд, яъне ба мувофиқат меоянд, ва замоне ки як рӯҳ бо рӯҳи дигар канор меояд, ҳарду бо ҳамдигар дӯст шуда ба мувофиқат меоянд ва бисёр ҳаёти зебое ба сар мебаранд. Вале баъзе аз рӯҳҳо ба рӯҳҳои дигар канор намеоянд ва замоне ки ин ҳолат рӯҳ медиҳад, онҳо ба ҳам дӯстӣ намекунанд, балки ба якдигар душманӣ меварзанд. Ин як тафсири муътабар ва хуб аст. Ҳарчанд як теъдод аз олимон, аз он ҷумла Ибни Ҳазм ва қабл аз ӯ Алхаттобӣ, мумкин аст онро ривоят карда бошад ва Ибни Ҳаҷар низ дар ин бора гуфтаҳое дорад. Онҳо барои фаҳмиш чуқуртар аз паси ҷузъиёт ва маънои ин ҳадис шуданд ва ин дақиқтар ба назар мерасад. Аммо Аллоҳ беҳтару хубтар медонад. Онҳо гуфтанд, шояд дар олами қабл аз ин дунё, замоне ки рӯҳҳо ба ҳам якҷо буданд, баъзе аз рӯҳҳо бо рӯҳҳои дигар дӯст шуда буданд ва аз замоне ки онҳо якдигарро дар ин дунё пайдо мекунанд, яъне вомехӯранд, ба таври ғайриирода, яъне автоматӣ ба ҳам дӯст мешаванд, барои оне ки онҳо дар олами рӯҳ ба ҳам дӯст буданд ва баъзе аз рӯҳҳо дар олами қабл аз ин дунё ба ҳам канор намеомаданд, яъне ба ҳам дӯст набуданд ва замоне ки дар ин дунё якдигарро пайдо намоянд ё ин ки вохӯранд, ба ҳам канор намеоянд, яъне дӯст намешаванд. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала беҳтару хубтар медонад. Ин тафсири Ибни Ҳазм аст ва калимаҳои ҳадис низ чунин тафсирро эътироф ва ё имконпазир мекунад. Ки дар Саҳеҳи Бухорӣ ривоят шудааст. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала худаш беҳтар медонад. Ба назар мерасад, ки назар ва ё дарки баъзе аз саҳобаҳо ин будааст, зеро нусхае аз ин ҳадис дар муснади Абу Яъла вуҷуд дорад, ки Оиша радиаллоҳу анҳо ривоят кардааст. Баъд аз марги Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар Мадина як зане аз Макка ташриф овард. Ӯ бо хушфеълӣ ва бо таъби шӯх доштанаш машҳур буд. Зане буд, ки ҳамеша суханони шӯхиомез ва хушоянд мезад ва бо ҳамин одати худ байни мардум машҳур буд. Хуллас, шахсе буд, ки ҳамеша суханони шӯхиомез мегуфт. Замоне ки ӯ ба Мадина омад, айнан бо зане ба монанди худаш хушфеълу хуштаъб дӯстӣ пайдо кард. Ин зане ки аз Мадина аст, бо таъби шӯх доштанаш низ машҳур будааст. Замоне ки ин хабар ба Оиша радиаллоҳу анҳо расид, гуфт: маҳбуби ман рост гуфта буд. Маҳбуб ин ҷо ба маънои ин ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам рост гуфта буд. Сипас ӯ ин ҳадисро ривоят кард. Пас ҳадаф чӣ буд? Ин ду шахс якдигарро намешинохтанд, аммо ба маҳзи ин ки якдигарро диданд, бо ҳам дӯстони беҳтарин шуданд. Чӣ тавр ин иттифоқ рух медиҳад? Рӯҳҳои онҳо робитае байни худ доштанд қабл аз он ки ҷисми онҳо якдигарро бубинад. Ба ҳамин хотир вақте ки онҳо бори аввал якдигарро мебинанд, дӯстони самимӣ мешаванд. Дар ҳақиқат ин бисёр ҳайратовар аст, ки баъзан вақт шахсеро бори аввал мебинед. Баъд аз 10-20 дақиқа суҳбате ки бо ӯ мекунед, шумо ба худ фикр мекунед, ки бо ин шахс дӯст ва ё бародари хуб шуда метавонам. Ҳамчунин як хоҳар хоҳари дигареро мебинад ва мегӯяд, ки ин касе аст, ки метавонад маҳрами асрорам бошад ва мо метавонем ба ҳамдигар мисли хоҳарон бошем. Ва баъзан вақт мешавад, ки бо касе 10 ва ё 20 бор мулоқот мекунед ва чизи муҳиме, ки шумо ба ӯ гуфта дур шудан мехоҳед, ин аст, ки эҳ, ҳамааш фаҳмо, ассалому алайкум. Барои чӣ? Чӣ тавр ногаҳон медонем, ки кӣ ба мо дӯст шуда метавонад ва кӣ не? Ин ҳадис ҷавоби инро ба мо медиҳад, ки ҳаст он чизе, ки қобили фаҳмиши мо нест, чизе, ки ба рӯҳҳои мо рабт дорад.